алайкум бинандагони гиромӣ. Имрӯз дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё дар шаҳри Куала-Лумпури, Малайзия, маросими қуръакашии марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 баргузор гардид ва рақибони дастаи мунтахаби Тоҷикистонро муайян кард. Дар натиҷа футболбозони тоҷик ба гурӯҳи А шомил шуда, бо дастаҳои мунтахаби Филиппин, Малдив ва Тимори Шарқӣ дар як гурӯҳ барои як роҳхатбобуриза мебаранд. Дар гурӯҳи Б Лубнон, Яман, Бутан ва Бруней, дар гурӯҳи С Ҳиндустон, Гонконги Чин, Сингапур ва Бангладеш, ба гурӯҳи Д Таиланд, Туркманистон, Тайбеи Чин ва Шри-Ланка, ба гурӯҳи И Сурия, Афғонистон, Мянмар ва Покистон, ба гурӯҳи Ф Ветнам, Малайзия, Непал ва Лаос қуръакашӣ шуданд. Танҳо ғолибони 6 гурӯҳи интихобӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2027 ки дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад, роҳ меёбанд. Ҳар як мунтахаб дар гурӯҳ 6 бозӣ, 3 рақобат дар майдонаш ва 3 бозии дигар дар сафар анҷом медиҳад. Барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин гурӯҳ бо дастаи Филиппин бозӣ кардан хеле душвор аст. Соли равон Филиппин дар ҷоми шоҳи Таиланд мунтахаби Тоҷикистонро бо натиҷаи 3-0 мағлуб кард ва дар натиҷаи даста бозигарони истиқлол ҳузур надоштанд. Умуман футболбозони мо дар 7 вохӯрӣ бо футболбозони Филиппин 1 маротиба ғалаба карда, 4 маротиба мағлуб шуданд ва 2 бозӣ мусовӣ анҷом ёфтааст. Бо дастаи Малдив аз 3 бозӣ 2 пирӯзӣ ва 1 мусовӣ дорем. Бо Тимори Шарқӣ натиҷаҳо ба даст нарасид. Пас барои Гела Шекиладзе ва шогирдонаш гурӯҳи А метавонад душвориҳоро рӯи кор орад.